пештар хонаҳо аз лою дилҳо аз тилло буд. имрӯз хонаҳо аз тилло шуду, дилҳо аз санг. чизу чора зиёд шуд, аммо оромӣ гум шуд. намудҳои соат зиёд шуданд, вале вақт кам шуд. аввал рӯзҳо барака дошт. имрӯз бо як мижа задан рӯза тамом мешавад. пештар инсонҳо хайр мекарданд барои савоб, имрӯз бошад барои намоиш хайр мекунанд. пештар мардҳо мард буданду занҳо зан. имрӯз баъзеашонро фарқ кардан хеле душвор шуда истодааст. аввал одам буд қадр мекарданд, имрӯз одам не пулдор боша қадр мекунанд. дунё хайрияту гузаро. набошад инсонҳо чӣ корҳоро намекарданд. ассалому алайкум.